назар ба одамони соли 1970 дар одамони ҳозира савияи IQ хеле коҳиш ёфтааст. дар як озмоиш тадқиқот ки дар Норвегия аз тарафи олимон шуда гузашт, маълум мешавад ки савияи IQ-и одамони 30-40 сол пеш аз одамони ҳозира баланд буд. дар ин тадқиқот ки дар маҷаллаи Proceedings of the National Academy of Sciences, яъне мурофиаи Академияи илмҳои миллӣ нашр шуда буд, бозёфтҳои Берн Брестберг ва Ол Роҷерберг нашр мешавад. тадқиқоти пешакӣ дар нимсолаи асри гузашта муайян карда буд ки сатҳи IQ-и одамон, яъне қобилияти зеҳнӣ, бо гузашти вақт баланд шуда истодааст. ин бошад таъсири Флин номида шуда буд. сабаби ин баландравӣ ки дар зеҳни одам дида шуд, хӯрокҳои серғизо, саломатӣ ва илм буд. аммо тибқи тадқиқоти нави Норвегия ин фикрҳо тамоман ба итмом расид ва тибқи ин тадқиқоти нав одамон ба ҷои доно шудан нодон шудан мегиранд, яъне қобилияти зеҳнӣ паст мешавад. дар байни солҳои 1970 ва 2009 дар байни аскарони ҷавони Норвегия тестҳои IQ карда мегузаронанд. баъдтар боз як тести дигар мекунанд ки он ҷо тақрибан 730 000 нафар иштирок мекунанд ва дар муқоиса байни ин ду тест маълум мешавад ки IQ-и ҳар як насли нав 7 балл коҳиш ёфтааст. бритониёи кабир ва иёлоти муттаҳидаи амрико бар ин тестҳо розӣ шуданд ва нишон доданд ки дар баъзе гурӯҳҳои оилавӣ омилҳои экологӣ ва баъзе тағйирот дар тарзи зиндагии ҳаёти онҳо метавонад ба ин коҳиш оварда расонад. масалан системаи маориф, кам китоб хондан бо гузашти вақт ба бозиҳои компютерӣ бисёр ҷудо кардани вақт сабаби ин аст. ғамгинона мегӯям ки олимони бритониёӣ низ чунин натиҷаҳо ба даст оварданд. баъди ҷанги дуюми ҷаҳон дар ҳар як 10 сол IQ-и одамон аз 2,5 то 4,3 балл коҳиш ёфтааст. як гурӯҳ тадқиқотчиёни амрикоӣ моҳи декабри соли гузашта муайян карданд ки кӯдакони моҳихӯр майл ба соҳиб шудани IQ-и баланд ҳастанд ва дар ин рӯзҳо дар бисёр мамлакатҳо кӯдакони кам моҳӣ истеъмол мекунанд. инак боз расидем бар анҷоми як навори дигар. то наворҳои навбатӣ шоду пирӯз бошед.